бахшида ба таҷлили рӯзи ваҳдати миллӣ ва рӯзи олимпӣ дар муассисаи давлатии Мактаби ҷумҳуриявии маҳорати олии варзишӣ оид ба варзиши сабук мусобиқаи кушод байни наврасон баргузор гардид. рақобатҳо барои ин мусобиқа дар 7 навъи сабқат роҳандозӣ гардиданд, ки теъдоди зиёди иштирокчиёнро ҷамъ оварда буд. варзишгарон бо рӯҳияи махсус ва шӯруангеза ба нерӯсангиҳо омода мешуданд, чун ин як марҳилаи бисёр муҳим барои ҳар яки онҳо маҳсуб мешавад. маҳз ҳамин рӯз сатҳи омодагӣ ва зуру тавони варзишгар маълум мегардад. мусобиқаи мо ба рӯзи ваҳдати миллӣ, ба рӯзи олимпӣ рост омад, ки дар ин мусобиқа варзишгарон кам аз 100 нафар иштирок намуданд. дар ин мусобиқа варзишгарони беҳтарин барои роҳхат ба мусобиқаи байналмилалӣ натиҷаҳои варзишгаронро хубтар дида барои мусобиқаҳо байналмилалӣ сафарбар менамоем. мусобиқаи мазкур миёни варзишгарони сину солашон аз 15 то 17 сола роҳандозӣ гардида буд. нерӯсанҷии аввал дар масофаи 100 метр барор монда шуд. маҳдӣ акрамзода байни писарҳо ва фотима шомирова миёни духтарон дар масофаи 100 метр аввалин шуда ба марра расиданд ва дар ин масофа сазовори нишони тилло гаштанд. имрӯз ман дар масофаи 100 метр ҷои аввал рушд кардам ва мехоҳам, ки боз дар дигар мусобиқаҳо ба дигар намуди варзиши сабук ва дигар дистансияҳо иштирок варзида ҷои аввал рушд кунам. дар варзиши сабук тӯли 4 сол шуд машқ мекунам ва хело ҳам варзиши беҳтар аст. барои ҳама тавсия медиҳам. ҳамин тавр рақобатҳо дар масофаи 400 метр озод ва бо монеаҳо оғоз ёфтанд. акнун дар ин масофа масъулият бештар буд ва рақобатҳо ҷаззобтар мегардиданд.
бо шуру ангеза ва нишон додани маҳорати хеш варзишгарон ин масофаро тай намуданд. ҳамаи нерӯ ва тавон барои расидан ба муваффақият буд ва нафарони комёб дар ин масир низ муайян шуданд. манучеҳ раҷабов миёни писарон ва мубина нурова байни духтарҳо дар масофаи 400 метр тавонистанд аз ҳамсолони худ гузашта муваффақ бигарданду истиқбол аз пирӯзӣ намоянд. امروز در مسابقه جوی توریستا در مسافت 400 متر جای اول رو گرفتم. در آینده نقشه دارم که چمپیون جهان شوم. ورزش و به سلامتی مهم است. با ورزش مشغول شوید. ҷаҳидан ба дарозӣ навъи дигари сабқат дар мусобиқаи имрӯза буд. ба ҳар иштирокчӣ 3 имконият барои ҷаҳиш пешбинӣ шуда буд ва натиҷаи беҳтари варзишгар ба қайд гирифта мешуд. теъдоди иштирокчиён дар навъи ҷаҳиш ба дарозӣ зиёдтар ба назар мерасиданд ва барои комёбӣ талошу кӯшиш зиёд буд. дар ниҳоят беҳтаринҳо дар навъи ҷаҳиш ба дарозӣ низ муайян гардиданд. инак баъди сабқатҳои диданию ибратбахш маросими кушода ва пӯшида шудани мусобиқа баргузор шуд. дар маросим ҳайати расмӣ аз кумитаи миллии олимпӣ, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамзамон роҳбарияти муассиса иштирок ва суханронӣ намуданд. дар фарҷом ғолибону ҷоизадорони мусобиқа бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳо қадрдонӣ гардиданд. همدیگر را در کلید امکانی خستگاه شما طولی 4 سال می شود که با ورزش سبک مشغول می شوم. امروز مسابقه ما با روز المپی و روز وحدت ملی بود. امروز من جای دوم را فخر کردم و میخواهم که بسیارتر این خیل مسابقات تشکیل شوند و میخواهم که همه جوانان با ورزش مشغول شوند. Я Рахманова Ганджина сегодня участвовала в соревнованиях в честь Дня Олимпийских игр. Я выиграла в дистанции 800 метров первое место. Я очень рада своей победе. Буду стараться выигрывать также первые места. Я Нурва Мубина участвовала сегодня в День Олимпийских игр и получила первое место по дистанции 400 метров. Я Шамирова Фатима, я сегодня участвовала в 100-метровке и получила первое место. Для меня было это самое лучшее соревнование, Олимпийский день игр. И хорошие соперники у меня были, все отлично прошло. من امروز در مسابقه جای سوم اشغال نمودم و زا افتاده نیستم و در آینده حرکت میکنم جای یکم اشغال نمایم و مشغول زیاد میکنم.
البته برای سیقل دادن و رشد ورزش سبک در کشور و بیرون از کشور و مقصد چنین چهاربینی ورزشی برگزار کردن ما در این است که بالا برداشتن ملکه و مهارت ورزشگران از این رشته ورزش. ورزشگران ما در مسابقه‌های بین‌المللی گران پری اشتراک نمودن. ما در آینده نقشه داریم که مسابقه‌های در پیش ایستاده هر یک ورزشگران را با سن سال خودشان سفربر نماییم. ما در دولت ازبکستان روز 22 مسابقه گران پری برگزار شد. در اونجا ورزشگران ما نتیجه خود را به دست آوردند. در مسافه 400 متر میرزازاده محمد رضا در 400 بامانی ها نتیجه 52.79 ثانیه را به دست آورد. این خیلی نتیجه بهترین است. در آینده کوشش می نماییم که همه خیلی ورزشگران رو تربیت نماییم به دولت های خارجی با مسابقه بین المللی در گران پری ها، بازی های آسیایی، المپیاد اشتراک نمایند. барномаи навбатии самт буд рӯи экранҳои шумо. то нашрҳои дигар хуш бимонед. рӯзи байналмилалии олимпӣ муборак. тоҷикистон баҳреш!